Салом алейкум тамошобин, мухлиси батл, подписчикои канали Хови Майдони батл. Саршид? Наконец-то! Ҳам сумбета, ҳам камера, ҳам офис, ҳам интернет. Ту бояд рақора накунӣ, бояд ракунӣ. Ҳамин як гапай мегӯянд одаме ки любой чӣ мезана, любой кас мезанаш. Мисоли оддӣ барои шумо, наве ки алкаш. Куҷо дорам? Командатон ку. Дигаш куҷо дар? Иша худо медона, хезе ҳамара шикаст дод, рестам наметона. Мега ки мега дар бораи ошиқӣ мечинагу хай биё гуфти эълон кунем шербарак. Марам тара чина мегум тара мечинагу мара. Далбаю, хело дар қатори синфи ягои? Мара гуфтан ленд любой кораш кун, яки бо наг. Одам нахоҳам қадроша, одам ям майда калон нашид, вале ин қади ту дар ба гиҷон мебуд, мумкин чанд бор чемпион нашид. Сумое ки тура рептиҷи дод, ним шаме дод агар ма дар Россия чи аёли чени батл мегзарондем дар Канада. Ман як трек дидам навик фалон трек охириш дар 2006 гуфтам вай шашагай 2006 берем дар неваи серияшай. Кризис кадак ҳуҷум, ҳамаш лави ҷаридам, нагуфта будам мегирам қасди маъриф, ранги зида. Хай о мара сар форам кушод, зато дига ҷон кушод нестай. Касера дига ҷошам кушод ест, нечти вай рестай. Фикр намекунӣ ту бо пеши ман миёи реванша, мегзаронем мани манша, ман медронам кутанша. Шумо ошиқҳои маъюб, яъне ОМ, бояд ки шуморо ҳамата гирифта ОМ рӯи майдон батл. Шармандаҳои ҷумҳурӣ маҳтарам мекашам фора нафорад ба маҷбурӣ. Ман задам ту дадодам победа, ай би гапои май, ӯ боям бои ман, и боям бои ман. Ай ҳамина сифати пасти репери стои Тоҷикистон стили офизӣ доранд. Не ки офизам несте, и ба барандагиш кунлесӣ дора. Я пай ситорамон унвони МС дора. Мада бойдоде бори мебиушон МС дора. Баром биги барнома кутис хатарнок айсар астана ки ила дар кутимон ки менмоне барномара и битарсона. Онау картое ки шоу тайёр кадай ку дар якум раунд мебурон ё дар дим раунд. Сар бите трекотона бавазни калон тона намете результат оқа қади як нафари мо қади як треки дона. Ман дидам чиқай гирифтен дастро вақти 0 задан. На фелайни одам шад, на Зидан. Раунд ишт